Салом алейкум. О, даром Салом алейкум, Бахама. алейкум Салом ассалам. Я алейкум. как дуртар гирум хушрутар галтинки. Да. Пеши фони ты безебагда май кракраш. Конечно. Олим, салам алейкум як Allah бурга bilir. хуш омадед. Алейкум ассалам. Ана тақрибан як 600 касем дар бораи грин карта вайдаф мо видео кардем полни фаҳмонди ҳамаша ба пурраги. Бале. Чиҳо шуд, чи изменениё шуд, дигар. Якта савол метиём, то, что грин карта загранпаспорт аз байн бировардан, ман медонам ҷавобшаво. Умедворам худман дар ин саволда ҷавоб медиҳӣ. Гирифт загранпаспорт аз байн бировардан чӣ маъно дорад? Это не значит, что тамому паспорт дорем, лекин ба паспорти тоҷикӣ пур мекунем. Ҳамин масъалада чӣ хел хатогиё шидеста данемаме? Фаҳмо, загранпаспорта то, что аз байн бурдан, бисёриё мегӯянд ки ака загранпаспорта аз байн бурдан, мақсад мо без загранпаспорт биёем паспорти тоҷикият падават кунем. Ман мегӯям, агар загранпаспорт дошта бошем, даже агар загранпаспортон тамом шидаги бошад, срокша биёрен, барои ки фамилия номатона мо ай рӯи загранпаспорт менависем ки дар оянда моҳи май агар буридем, шумо повторно загранпаспорт накунед, ё ки ҳамон фамилия номатон кади загранпаспорт гирем ки мақсад совпадат кунад қати выигрышный билет и ному фамилиятон кати. Танҳо барои ҳамин чиз дар кор аст загранпаспорт. Мо вадид намекунем ягон серия, дата выдача ва чиз ай байн рафт уже. Фақат фамилия ном, мақсад ки фамилия номатон аз рӯи загранпаспорт мешавад. این کار برای خودتون نقد اکانوم میشه ده مقصد. اوکی. از گاب رفته کی загранпаспорт از بین رفت است. اون روز یک جا استوریا یک شرکت گرین کارت پرکنه دیدم که برادرها ریسکواد میکنیم یک نام کتی یک 10 تا 15 تا یک آدم با 10 15 نام پر میکنیم بعد کی برید بعد نو پادامو نامشون загранпаспорт تا پادگانیت میکنیم ناموش یخیل میکنیم. ما شما به حوزی میگم این کارم نکنیم. برای چی؟ برای که ای پشتی همه ازبکو ای پشتی ازبکستانیایی که پارسال نه پیش از قانونی نوی загранпаспорт درآمدن هم خیلی کارا کرده بودن. از یک اویله با فکرم 2 بار یا 3 بار یک آدم بریدگی بود و همین چیز برآمد. همین چیز برآمد. بعد همین چیز برآمدن قاعده загранпаспорт در آوردن. یعنی که ای همون حساب ای 4 میلیون 6 میلیون ازبکستانیایی که پر میکردن یک بار ازبکستان در قریب که 1 میلیون فرامد برای پر کردن. یعنی حساب کنین با همون 1 میلیون دیگه آدم در دوبلیکات پر کردگن. این کار رو نکنین. نه ни в коем случае, тем более ба кадом ҳамун ширкат ки ҳамира эълон мекунад доне ки ин ширкат танҳо барои хос барои финансовиваеш мегӯяд, барои ки на барои ки финанс олим як финанс як тараф мон. Это в любом случае плохо для имиджа ҳамин худи давлати моро имиджша паст мезананд ҳамин масъала кати. Барои ки якум сола посольство выдает иммиграционную визу у нас в Душанбе, якум сола ки додеста иммиграционную визора. Ҳозир ҳамин гап чап шавад агар посольство фаҳмад агар просто-напросто мегӯянд ки не мы разворачиваем обратно идите в Алматы вот со следующего года برین اما الماتو دا سپوریدن گیریم بوده ایلیجی полностью традиционно از списка мебурора. باز یک گپ دیگه که سیستماشون هم ممکن دیگه کردگیان نه بچه‌ها این کارو چه سو بازی فیس آی دی برآمدگی صورت آدم هم میبینن دوبلیکات مشکلی میشه در کار نیست خیلی ریسکوات میکنه که توکل به خدا لیکن نکنن اکثر البته نکنن برای که گفتن میشه اگر برم با может быть ягон хе рассмотрение мекунам боз ҳамин чизоя медурам дар кор нест ҳамин чизо насибу тақдиру да боша агар ба ҳам як та номам мегзарӣ ба ҳам 10 номам пуркунӣ ки ягон таш намегзарам барам рафтем дуруст асосии мавзӯъ ҳамин рӯз олим кати худуд дар бораи ds 260 ҳозир грин карта пуркунӣ уже ҳама видео кард ҳама нишон дод ягон саволам намонд не як саволи умумӣ дорум барои судимост شما بسیار گرین کارت پر میکنین بود آدمی که судимост کتی برید بله بودن آدمایی که судимост کتی بریدن لیکن судимосташон мақсад уже ё ки айзали суд ҷавоб дода шудагӣ ҳастанд ё ки уже просидел в общем вайша срокша вай кардаги гузаштаги мақсад уже буромадаги ҷазоша гирифта уже буромадаги аст анами ҳолатда мегиранд судимост коғаз дар уҷа статьяшо навистаги кадом статья аст айрӯ статьяш падават мекунад мақсад ягон мушкилӣ то ҳозира нашудааст ягон каса аз рӯи ҳамин ё ки хулиганство или же ягон хел дуздӣ кати масалан шиштагӣ бошад агар ягон каса оли пака агар наркотик бошад мана ин ҳолатда наркотик
наркотик, изнасилование и подделка документов, они сеташ под Не, не, большим не, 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 вопросом. не, Олим, хато кадисти. Дарборе подделка документов, Подделка дарборе документов камтар сахт метапан озик. им чисто усмотрение, беманта мефамунум баре оянда баре худуд. Подделка документов кати буд случаи ки ма худум шахсан встречат кардагиум одамоя як оилая кабул кардем. Бо мегум ко все равно и хамаш усмотрение посолдай, лекин албатта убийство боша, изнасилование боша, вая умуман набиоя хаминҷа нашта. Рафтем ман ягап мегум, як адвокат кати вақти мо гап задем дар бораи судимиз гуфтанд ки Парвиз агар шиштагӣ бошад на танна кам аз 5 сол баромадагӣ бошад ва ҳамун муҳлати баромадан нужда аз тарафи суд ягон хел ҳуҷҷат бошад мешад, яъне аз 5 сол зиёд бошад камтара как шубҳаовар, яъне ки усмотрение посолда меғалта баъд аз 5 сол ҳамин сроки шиштагитон 5 сола ки гузашт уже донем ки ҳама саволҷавоб бо консул бо посол мегузарад. Чисто решение шумо камтар мушкилтар мешад, бале, мушкилтар мешад гирифтанаш. Ба ҳар ҳол любой савол ва худи консул нигоҳ мекунад по-любому. Ҳамунда ҳама чи усмотрение консул. Дар рафтем дальше бо саволои асосӣ. Масалан, одамое ки порсол буридан грин карта, асосӣ бо чӣ хатогиҳо рӯбарӯ шудан, чӣ хатогиҳо кардан ва дар асос ба чӣ, масалан, хатогии асосишон дар чӣ буд вақти пур кардан? Порсол пур кардагӣ грин карта ва имсол буридагӣ дар назар дорӣ ё ин ки порсол буридагӣ? Ҳама одамое ки буридан интервью файлот мекунанд шуна пеши то омадан ДС пур карданда чӣ хатогиҳо кардагиянд ки ҳамин одамо оянда хатогӣ накунанд? Фаҳмо. Аксарияти одамое ки дар ширкати мо пур накарда буданд, ё ки худашон ё ки ягон ширкати дигар, ман намедонам кадом ширкатда пур карда буданд, дар байншон буданд одамое ки отчество кати пур карда буданд. Ном, фамилия ва номи падар пур карда буданд. Дело в том, что ном, фамилия ва номи падар кати мумкин нест пур кардан. Отчество кати ҳатман мумкин нест. Яъне мақсад ки ин уже хатогӣ ҳисоб мехӯрад. Ин якум хатогишон буд. Яъне ки вақти якум пунктда middle name мебуроям, middle name галочкамононо гузарам. Бале, барои ки middle name это не отчество. Агар перевод кинем на забойный английский, это не отчество. Middle name это среднее имя, но это для американцев не отчество. У американцев нету такого отчества, да. Дуюм хатоги ин аст ки ин хатоги ам неу, ин як қонуни қоидаи нави ки сафоратхонаи Амрико дар Алмато бировард, это ҷои таваллуд. Яъне масалан фарз карем шаҳодатномаи таваллуда нависагӣ аст ки биё айни гӯем, масалан таваллуди падари ман масалан ноҳияи айни қишлоқи Дардар, вилояти Суғ. Қишлоқи Дардар, ноҳияи айни, вилояти Суғ, ҷумҳурии Тоҷикистон. Ман ҳамин дар метрика 4 та чиз сабт шудагӣ аст. Аксарияти одамо хато мекунанд, менависанд айни ҷои таваллуда. Не ки ин хеле айни нест, фақат ҳамин Дардарро нависанд дар кор аст ҷои таваллуда. Қишлоқа. Финални дестинейшн. Да, финални дестинейшн Дардар менависӣ. Ягон хел Суғ дунҷа намебиёд. Дардар ҷумҳурии Тоҷикистон или там Дардар Таҷикистон. Ман дар ин ҳолат да. Ду та чиз мебиёд. Айни намебиёд, Суғ намебиёд дар унҷа. Агар ки метриска, бо савол пушти, агар метриска тонда, ман медонам, просто я буртия тест кунам. Нафаҳмидам. Агар дар метриска масалан гем ки дар қишлоқи Дардара номша дига кардан. То же самое масалан Ҷайҳун. Пеш Колхозобод буд агар хато накунам. Ҷайҳун Кумсангир ба фикрам. Кумсангир. Масалан Кумсангир. Дар метрикаи бародаро Кумсангир навистагиан, лекин айни ҳозир Ҷайҳун. Чон бояд чӣ бояд? Дар ин ҳолат имина ҳамун чизе ки дар метрика навистагӣ аст, ҳамуна менависӣ. Дар метрика агар Кумсангир навистагӣ бошад, даже агар ҳозир Ҷайҳун ам бошад, Ҷайҳун наменависӣ. Кумсангир гуфта менависӣ. Агар ки метрикаша гум кардагӣ боша, рафта метрикаи нав гирад, анҷа дига чӣ менависанд? Унҷа вобаста на ҳамаш Парвиз, барои ки мо бисёр ҳам хеле ҳолат даво хӯрдем, бисёриёш вай менависанд. Аз рӯи ки чихе ки сабт шудагӣ аст дар китоби вай сабти шаҳодатномаи таваллуд. Агар дар китоби сабти шаҳодатномаи таваллуд ҷои таваллудша Кумсангир навистагӣ бошанд агар ва ё павтор наметиҳанд ҳамун шаҳодатномая, баъд болош ба такрорӣ гуфта менависанд, числои выдачаи шаҳодатнома ҳозира число мешавад, не ки сабташ ҳамун пештараш мешаваду номи пештараша мемонад. Кумсангир гуфта мемонад. Ачиба вақти агар метонанд ки нависанд Ҷайҳун чорточка Кумсангир. Инам то есть инам як намуд юридически рави агар ин туғри аст.
медонам туғрияне ки хели намекунанд бисёриҳо вай мекунанд метавонанд гирифта справкае ки пеш ҷайҳун қумсангир буд хеле маълумот метиҳанд шуд тамом гап як яъни бачаҳо финални дестинешн наисен агар дар метрикатон мабодо дар дуруни поезд ё дар дуруни хона ягон ҷо тавлиштаги боша наистаги боша ки поезд рақами 4 значит рақами 4 мемонад поезд рақами 4 бояд наист бале давни шӯхӣ буд просто барои ёди одамо мондан боз чӣ хатогиё буд олим в основном отчество в основном ҷои таваллуд баъд редко очень редко вай буд соли таваллуд хато буд соли таваллуд ном ино уже ино хатогиёе ки хатогиёи реальниянд косвенный но из-за этого отказывает Парвиз из-за этого отказывают например соли таваллуд да якум анкета хато карда бошад дар дуюм анкета уже фарз карем паспорта 2000 дар дуюм анкета 226 дар 2000 мелеси а дар якум анкета ту 99 ёки 2001 ана ин ҳолатда уже отказ метиҳанд хатогӣ дар бораи ҷои хондан образованияда пока ягон каса ҳоли масъалаи чиза нагардонанд ки минимални 11 синф талаб мекунанд масалан ман средне образование дорум занум диплом дорам высшее образование хоб занум бурид ё ин ки ман буридум лекин баъд хит кардум ки анкетамда высшее образование мондам ё ин ки среднее образование мондам дар ин ҳолат ба фикрам бисёриҳо ҳам хеле хатогӣ карди рафтагианд ки барои образование ягон каса нагардондааст то ҳозира просто ман мушоҳида кардагӣ ман чӣ хел ки медонам опити ман кати одаме омаданд ки худшон не заншон буридагианд не ки худшон высшее образование заншон вообще образование надошт образование надошт может быть они сделали аттестат я не знаю не аттестати синфи нуҳӣ коллеҷ надошт ягон 3 сола не аттестати синфи нуҳӣ дошт дар асосе ки шавҳараш диплом дошт ва хӯрандаи хона шавҳараш да барои чӣ мегум бо як бор мегум ки ана тоҷикистон ҳамаи мо медонем ки бисёри вақт занҳомон кор намекунанд ва бисёриамон медонем ки дар баъзе ҳолатҳо духтарҳоя масалан баъд аз синфи 9 намемонанд сразу шавҳар метиҳанд баъд аз синфи 11 тамом кардан шавҳар метиҳанд дар ҳамин асос может быть консульство консулгарӣ ҳамин чизае усмотреть кунад может быть это big if албатта агар интервюта Польша дамонану Германия усо дамонанд ва ихе чизои ино да дикай ва ё да их чизои масалан никоҳ нормалния ё не чизое ки занак намехонад ҳеҷ ҷуфта камтар дикия ва ё да барои ҳамин может быть тоҷикистон да камтар як мулоимтар шавад не ки боз мегӯям агар главный аппликант не Фарвизҷон агар главный аппликант минимальный синфи 11 доштагӣ бошад оилаш ёки шавҳараш дар ин ҳолат нуҳӣ дошта бошад ё умуман образование надошта бошад это абсолютно роль не играет потому что барои ки якум аввал ҳамин главный аппликанта савол метиҳанд и пурра информация дар бораи главный аппликант муҳим аст то что оилашай шавҳаршай ёки кӯдакоша мехонанд ёки намехонанд это уже второстепенно даже трехстепенное значение имеет ҳамин чиз кати мо уже инам як последние 2 сол 3 сол ҳамин образование кати сахти бад хапидагиан консуло именно главный аппликанта мебинанд аттестати синфи 9 мегӯянд ки рафта обязательно аттестати синфи 11 мақсад пешниҳод кунед агар дошта бошед агар надошта бошед мегӯяд ки отказ агар опити кори трудовой дошта бошад чӣ ана ин ҳолатда вобаста ай специальностое ки дар сайти ҳамун divi lottery ҳаст я ссылка дар ҳамун сайт бояд вай бошад определённый специальностое ки ту дар ҳамун специальност 3 сол кор кардагӣ бошӣ агар нуҳи аттестат дошта бошӣ плюс 3 сола опити кори фарз карем сварщик сварщики 3 сола ин нуҳи синф дорӣ тогда проблема нест метавонед спокойно подавать кунед окей биёхе мекунем масалан тамхе случай буд ки ман ҳаст одамои канда шудем ба олим олим канда шуд ба фикр вақте ҷои саволи қизиқ шуда канда шуд может ай сар намедрод савол ман ҷои саволота ҷои шодумс ҷои саволтитона саволотуна тен амҷа як бародар наистаст ки дар бораи ноҳияу дар бораи ноҳия видео кардем як бор дига тамошо кунем
сурати соли гузашта монем ё намонем соли гузашта, барое ки сол пур кардед ба ҳамун сурат, бо мебинед ки ҳамин сол ҳамун сурат кати пур мекунед, дар кор нест. Равен танбалӣ накунед. барои чӣ мегӯм? Барои ки баъзеётон 10,000, 20,000, 30,000 дода мехоҳед Америка биёед, лекин як чизи бепул мондагӣ танбалӣ мекунед ки як қадам раҳ равем, $5 тиен сурат гирем. Субҳаналлоҳ, накунед. барои ҳамин танбалӣ накунед. Як кас ма бо мегӯм грин карта як чизе ҳаст ки ози олим бо даромад, грин карта як чизе ҳаст ки ҳисоб кунед ки як одами бегона омад, шумо дар дастонда $100,000 просто так дод. ҳамиам ай хутурод набуратонда, як лотарея. Салом алейкум мардум. Я вернулся. Интернет Америка камтарак суста олим бахшиш. Суста, интернет то суста шумора. Олимҷон, як саволи дигар дар бораи сурати порсола, якум савол. Дуюм сурат, ҳозира модаш ботекс лабоям хеле мекунам ку биниёшона исусо. Аслан пеша пур кардани грин карта нормални пур кардагиам. Баъда пур кардани грин карта мебинед ки масалан лаб мондиан, иниёшона убират кардиан, чашмошона кушодианам хеле. Бале. Масалада чӣ меша? Ана порсола сурат мумкин нест, барои ки сурат минимум бояд 6 моҳа бояд бошад давомисти, яъне мақсад ина ҳозир агар октябр бошад, на барвақт аз май сурат бояд даташ бошад. Яъне моҳи агар май гирифтагӣ бошад, май 10, 15 и так далее мешавад. Не ки уже апрел гирифтагӣ бошад, вай сурат уже намешавад. Айсар бояд ҳатман сурат гирифт. Асобина гудакҳои майда. Барои ки гудакҳои майда чӣ хеланд дар байни 6 моҳ тез калон мешаванд, тез иваз мешаванд. ин як. Масъалаи ботекс да ку агар одам афша иваз карагӣ бошаду ягон ботекс задагӣ бошаду дигару буридагӣ уже баъд аз мақсад ботекса баъд аз сурат гирифтан кардагӣ бошад, вай дар ин ҳолат уже худи консултада да консул мебинад агар монанди конкретно агар расхождение бошад суратода, соответственно это будет отказ. Но если не такое же расхождение, гуфти худа глупство, да. Баъзе того расхождат мекидай ханда сус бешиё. Ну вот представь, если мақсад лицо одно, вроде голос может быть один, а вот лицо разное, понимаешь, это уже конкретно у консула могут возникнуть вопросы. Может быть, апедами партуяша, пока она определяет, пусть он докажет, что она делала ботекс, потом когаз бьет бар. Баряму то буридан то на илтимоз боново ботекс накнем. Вообще накнем ботекс, самых натурально хушугардем. Не обязательно. Чизе кна кори худшо. Рафтем дальше. Олим, то, что айни ҳол посольствои Тоҷикистон сарб кард иммигратсиони виза, яъне интервюи грин карта гузарондан барои тоҷико чӣ хел плюс шуд? Масалан, аз фикри худ чанд қадар эконом мешавад? барои шаҳрвандои Тоҷикистон ва резидентҳои тоҷико беҳад плюси калон шуд. Минимум билет туда обратно Алмато, минимум отель дар Алмато ва хурду хӯрок дар Алмато. Алмато медонем ки шаҳри беҳад қимат аст. ҳамин чизо эконом шудан ҳозир. Фарз кардем оилавӣ как минимум ба фикрам агар плюс минус ҳисоб кунем, камш да ягон $1,000-1,500 точно эконом шудагӣ аст. барои ки дар Тоҷикистон мегзарам. 1,500 барои оилавӣ хеле пули калон аст. Барои мақсад любой одам пули калон. Поэтому ин плюси беҳад калон шуд ки то, што дар Тоҷикистон мегзарад. Ҳам ай ҷиҳати ки масалан ягон ҳуҷҷат агар нарасида мона, чтобы одам ай худи Алмато парида омада душанбе ин ҳуҷҷата гир бо обратно бар рӯй кун ё ки через почта рӯй кун ВФС и так далее. Ҳамин чиз мақсад вай ҳамин чиз ай байн мерад да уже дар ҳамин душанбе ки гузаштан чӣ ҳуҷҷати дар кор аст даровда ҳал мекунанд, пешниҳод мекунанд консулта мегирад ҳал мекунанд. Хорошо, барои ДС 260 пур кардан шумо масалан дар чӣ масалан чӣ гум то пешниҳоди шумо кай биёянд споранд? Баъд аз масалан моҳи май шуд фаҳмидан ки буридан. бале аксарияти буридагиҳо моҳи май июл мебиёнд, не ки боз ҳастанд одамоне ки дертар мебиёнд, хелешам ҳастанд, гарчанде ки ҳозир абсолютно фарқ надорад ки кай пур мекунад деса ҳамаро алдараш файруд кардем то 5000 то ҳозир уже то 6100 бюллетен буромадагӣ аст. Фарз кунед то 6100 ҳамаро алдараш файруд кардем. Кадоми моҳи май пур кард, як хелиш моҳи июл даже пур кард, як хелиш даже август пур кардаган ҳавоярам файруд кардем.
Не ки ман мегум ки чанд қай барвақтар пур кинед, ҳам хел хубтар аст. Поэтому ҳамин моҳи майда фаҳмидем будем. Окей, биёин аввал первоначально консультациятона гирем, фаҳмонем чӣ ҳуҷҷат дар кор аст, кадом ҳуҷҷатҳо мақсад ба якум анкетатон савпадад мекунад, агар савпадад накунад, ҳамон ҳуҷҷатҳоро стараться кинен, изменид кинен, барен скорректировать кинен, ҳамаша ислоҳ кинену баъд марҳамат биёин анкетаи 260 ай рӯи ҳуҷҷатотон мо пур кинем, чтобы ҳамаша ай рӯи қонун қоидаи ҳамон девелопери шавад. шумо ds 260 куҷода пур мекунед? Якта офистонда ё тамоми офисотон қабул мекунед? Не, ds 260 мо дар главный офис пур мекунем, дар ҳамин главный офис ки ман розиштаги ҳастам. ds 260 непосредственно ман худам пур мекунам. Менеджер дорам, вай шаблонша тайёр мекунад, баъд аз ки шаблон шуд ман ворид мекунам ба система ds 260. Перепроверят мекунем, баъд равон мекунем. танҳо одамое ки дар худатон пур кардагӣ буданд ё ин ки фарқаш не касе ки биёд? Не, аксарияте ки омадан имсол не только те, которые у меня выиграли. Бисёриҳое ки омадан имсол берунаи ширкати мо падават кардаги буданд, худшон ё ки ягон фирмаи дигар, аксарияти онҳо омадан ҳаминҷа, мо dsшон пур кардем дар ҳамин фирмаи худамон. У нас мо ҳамин услуга дорем. Ҳамин дар охир рӯзҳо, масалан порсо ҳозир рафтаги интервю дар сами грубейши ошибкаҳои ширкатҳои дигар аммо олим бо часпиди ба фикрам аммо ман просто истодам амхе шиндесима ту сахти бад меистодаинеки ман просто истодам внимательно гӯш кара кам хеле ҷунда короче олим гӯш кун ана саволи ман дар чӣ буд ки грубейши ошибкаҳое ки охирон 3-4 груби ошибкаҳое ки ай дигар ширкатҳо ба ту муроҷиат карданд ва шумо ислоҳ кардед дар ds 260 имеется в виду. Бале. Грубейшая ошибка это был чиз буд, ҷои таваллуд якум. Ҷои таваллуд буд ки бо метрика савпадад намекард ds 260-аш. Метрика ки савпадад намекард ё ин ки метрика қати якум анкеташон савпадад намекард. Мақсад ки се марҳила якум анкета метрика ва ds ҳар хел ҷои таваллуда нависаги. Як район аст, бале, не ки ҳар хел. Например, гуфти худат якумаша айни нависагиан, дуюмаша дардар нависагиан, сеюмаша ҳозира номи наваш кати нависаги ds 260. Фаҳмидед? Масалан, Ҷайҳун, Хумсангир, или там раньше как он назывался, я не помню сейчас. Алем хели проблему кати дучор шудагим и вая мактаба указат караги нестан. Мактаб указат караги нестан, баъд як хелош буд последний аз синни 16 солагӣ шумо дар кадом давлатҳои хориҷа зиёдаи 6 моҳ зиндаги карагин ё ки вообще умуман зиндаги карагин, ҳамин адресҳоям указат кардаги набуданд. Адрес дар дуруни шаҳр перемещение бошад, ҳеҷ гап не. Дар дуруни як шаҳр фарз канем Душанбе ба дар як чанд ҷо зиндаги караг метавонед як ҷоша нишон диҳед, агар ба шарт давлат агар давлат иваз шудагӣ бошад, агар давлат иваз шудагӣ, агар шаҳрам иваз шуда, масалан дар Тоҷикистон аввал зиндаги каред дар Сухт, Хуҷанд ба кӯчида омаде Душанбе. Ина не ки ҳатман бояд нишон диҳед. Не ки агар шумо дар Душанбе дар 33 микрорайон зиндаги каред, ба кӯчида 63, баъд аиҷа кӯчида 101. Ина принципи ҳар сеша указывать кардан шарт нест. Ҳамин якша указывать кинем бас дар дуруни як шаҳр. Ҳамин ҳолатошон буданд. Значит, як чиз ки барибир справка судимисти вақти мегирӣ, значит справка судимисти аз тамоми Тоҷикистон мегирӣ, дигар ҷода бошад бояд ай давлатҳо талаб куням хест. Бале, агар зиёда да зиёда 6 моҳ агар зиндаги караги бошад, савол додааст. Да, биё яка савол дода ки акай Парис мо дар донишгоҳ мехонем, аттестатонмон дар донишгоҳ аст, дар ҳолати буридан мо чӣ кор мекунем? Дар ҳолати буридан ҳаракат кардан дар кор выигрышни билета да ҳамун деканат нишон метиҳед. Пеш ҳам хел буд, по крайней мере ҳозир камтарак мушкилтар шудаги аттестата гирифтан. Желательно оригинали аттестата барои консул пешниҳод кардан нишон додан дар кор аст. Консул бояд обязательно убедиться шавад ки шумо аттестати настоящий дорем. Хеле просто так справка яъне ки як ариза мекунем, временно аз донишгоҳ мегирем. Замен паспорти внутринитона мемонен, как залог, ҳозир ҳам хел шудаги залог паспорти внутрин мемонен, аттестата мегирем, мегӯем ки временно ман барои интервю нишон доданам ҳатман дар кор аст. Нишон метиҳем, дар интервю паспорти тоҷикӣ внутрини лозим нест?
Не, внутренний паспорт, да, интервью умало узнать. Внутренний паспорт, факат, ёки права, ёки внутренний паспорта, факат дар омадгоҳ охранаи, общей охраной, внешней охраной посольства да нишон метен. Внутренняя охрана, да не, внешняя охрана, да нишон метен ки ҳамин одам шумоин. То есть загранпаспорт и ваш паспорт это один и тот же человек. Аммо. Ту ба як савол олим. Лабан. Конкурент ба конкурент савол. Ширкатҳое ки ҳозир кушодагиян, времени ширкатҳода барои дар оянда хато накардан чӣ пешниҳод кардани, чӣ бояд кард? Аку ҳозир наметавонӣ гӯишона ки накунед, ман як хидмат. Не, ман накунед намегӯям, барои ки риск ҷониби Аллоҳ дода мешавад. Масъалаи чиз ба ман даже парво надорам. Ман фақат якта чиз гуфтаниям ки илтимос дута чиз бирнед. Якумш одамода нагӯен ки шумо метавонед 10таги анкета пур кунед, яки ягонташ мебарад. Ин мумкин нест, ғайри қоидаи грин карт аст, шумо метавонад дисквалификация кунанд, причем дисквалификация сразу не, мақсад буридан да мебарен, ана баъд пула сарф мекунед, консулства мерен, ҳамунҷа да метавонанд шуморо гардонанд. Баъд уже поздна мешавад. Ин якум тавсия, накунед амахе. Дуюм тавсия, ҷои таваллуда лутфан аҳамият диҳен. ҳамин чи хеле ки ҳозир ману Парвиз ҳамин чиза суҳбат кардем, айрӯи ҳамин илтимос одаморо ваёшона пур кунен, чтобы дар оянда ҳамин кори ҳамин одамо мақсад вайда нағалтад, мушкилӣ да нағалтад. Тамом. Ягон проблема яъне нест. ҳамун пур кардаги анкетаашона бехато пур кунану сурат гиранд агар мешад, сурат гиранд анкета пур кардагишона сурат гиранд ё скриншот кунанд, ё ки сохранид как PDF кунанд. Мақсад ҳамун даруни анкета бошад ки дар оянда фарз кунем шумо ҳамин ширкатҳои нав пайдо шудаги дуюм этапа ки накарден, муштариҳои шумо буридан, иншолло ина омадан пеши мо якум саволи метем, мегем ки шумо дуруни ҳамун анкетаи суратша дорен, што мо бинем ки айрӯи ҳамун чӣ наистаги аз ҷои таваллутона. Айрӯи ҳамун баъд нигоҳ карда уже дальше коршона барем. ҷа биё ман якчанд саволо кат мегзарем. Парвиз, дар бораи 17 солаҳо гап мезанед, метавонем тоқаи номи худамон пур кунем? Это вопрос мне или не, он задает вопрос, я ответ знаю. 17 солаҳо шумо метавонем пур кунем? 16-15 ҳам метавонад пур кунанд, ки дар кадом ҳолат метавонед пур кардан? Дар ҳолате ки разрешение на работашон бошад. Барои ки ҳамҷа якта духтарча бурида омадаги буд, дар кино кор мекардааст дар Россия. Трудовой книжкаи киноша нишон додаги ки он як вақто дар Иралаш съёмка мекардааст ва як чанд вақт дар киноҳои Россия кор карда, аз онҷо пул кор мекардааст. Трудовой книжка нишон дода гузаштагӣ 16 буд ба фикрам, ё 15 сола, дар ёдам нест. Метавонам, ман просто наёфтам ва духтара барои интервью гирифтан, бисёр нағз буда. Пурсидам чӣ хел ту як худат омадӣ? Ама хел буридаст омадааст. Яна дар ин ҳолат ягон хел опити кори 18 сола барои кор кардан, не ки агар падару модар розӣ бошанд, агар ва ё ҳар душон бояд письменно нависанд, розигии худашона диҳанд ки фарзанди ва ё фарз кунем 15 сола ё ки 16 сола ҳақ метавонад дар ҳамин ширкат мақсад кор кунад гуфта коғаз нависта записка вот такую, ну, согласие можно сказать, да, разрешение, иҷозатнома ки мақсад ман розӣ ки фарзанд баъзе корода иҷозат метиҳанд, хеле масалан стройка ҷое ки ҳазард мегӯянд ку ҷое ки метавонад гудак худаша аз ҳисоби гудак буданаш хатогӣ кунад, ягон хеле инвалид низ гирад, он вақтода иҷозат наметиҳанд, лекин ягон ҷода ҳамчун ёрдамчӣ, ҳамчун масъала корои сабукда ба фикрам иҷозат ҳаст. Хакум законодательство як бор дига лекин желательно ҳами 17 сола поён бошен, желательно бо падар модар номтона нависен, отдельно подават накунен, барои ки яке агар фарз кардем буридем ба умед мешен мерен то консулствора, ки медона яке худи консул гар ки не то слишком ин масъала ман амирӯз худо хоҳад як боз дақиқтар изучат мекунам, як бор мепурсем ҳамҷа якта ҳамун вайшон да чӣ мегӯянд номаша да пункти не дар олим дар сайтшон навистагиам ки или фаҳмидастем ду вариант, яъни ҳамун калимаи or агар хушу бинӣ навистагия или образование или трудовая книжка. И то барои трудовой или яъне ки энд гуфтагӣ нест. синни соли падача тоже навистагӣ аст, 18 сола навистагӣ аст ҳамҷа. Я это не видел. Набор дидам. 18 лет написано минимальный age. Неки одамое ки 17 солаанд падават мекунанд и дар ман гуфта будам ку ба фикрам я бор нақл карда будам тубаки мо доштем ҳам хеле як одам 16 сола буд, падават кардаги буд, мо ба не худаш пур кардаги буд ё амакиш пур кардаги ё акаш пур кардаги бурид 17 сола шид бурид
рафтагиштам 17 сола буд. Неки додан виза до Алматы. Но это было 4 сол, где-то 5 сол пеш буд ига кор. Ҳозир камтар ман як мушкилтар интервью шуд. дорам аз як бачаки тоҷик вақте пур кардан 16 сола будам видеоя тамошо кунем анда ҳаст. Оятулло набуд номаш случайно? Оятулло. Не, як бача нома аз Хуҷанд. Ба фикрам Ислом буд номаш. Фархор буд ба фикрам Фатунака. Окей, озмас буда аму ҷои date of birth мебинам. Ана боз якчанд Олимҷон ягон пешниҳод барои оянда бародаро гап зан. Ман ҳамун саволе ки сину сол гуфти навистагия ҳамуна ёбам барои ки ин чиз нест да онҷа. Бале, пешниҳод барои бародаро, барои хуҳаро ҳамин аст ки мақсад бисёриҳо савол метиҳанд, мегӯянд ки ман худам рафтани ҳамин шартае ки ман зан ма қатъи гудакам биёрум ҳамҷа сурат гирам ва ё да уҷаям ма да иҷаям мақсад худам пур кунам партому баъд бурун баъд мешава бурда. Не бародаро, агар шумо оила дошта бошед, бо як бор такрор мекунем, гудак дошта бошед, фарзандотон бошад, агар ҳатман фарзандотон қатъи оилатон биёин сурат гирем, семейна падават кунем. Гарчанде бурданиам сразу бурдани набошедам, проблема нест. Вай шумо худатон метавонед спокойно дуруен, баъд аз определённый моҳ ё ки сол агар хоҳем, баъд фарзандотон қатъи оилатон метавонед пештон файрод кунед. Барои чӣ ин кор карда мешавад? Барои ки вақте ки шумо муҷаррад мепартоед, синни солтон 45 жил даромадагӣ, пеши консулса медурем, мегӯянд ки ман муҷаррадам. Шумо хиёл мекунед ки консул намефаҳмад ки мақсад синни солтон ба муҷаррадӣ туғри нест. по-любому ягон ё зан гирифта ҷудо шудаген ё ки дорен зан русска ресен. Баъд хай как никак консулгарӣ дар Тоҷикистон аст. шаҳри мо майда аст, як каса мешиносад, ягон хел информатсия ёфта ҳамин чиз агар ёванд ки шумо фаҳманд ки шумо муҷаррад навистеду, лекин шумо муҷаррад нестед, дисквалификатсия мекунад, то метавонад даже перманентный бан монад. То есть мақсад ки визатона постоянно отказ дамонад. Баъд ҳар сол буридан гиред, ҳар сол отказ гирифта мегиред. Олим, аммо инструксияи ман просто ислоҳ кунам. Инструксияи ДВ 2024 агар нигоҳ кунем, дар саволи 4, дар саволи 5 навистагиам ки what are the requirements for education or work experience? яъни барои education, барои образование ва experience кор. Ана experience кори, масалан стажи кори гӯем. Опыти коритон чия? Инҷа навистагия ки пас американски иммигратсионни законҳо кати DV entrant, яъни одамое ки green card да подават мекунанд, at least a high school education, яъни high school in college мешавад. Лицей. 11 синф, да, короче, ҳамон 11 синфа эквивалент. Да, at least high school education, яъне ки то синфи 11 лицей, мода лицей мешавад. ё ин ки баробари ҳамон, яъни ПТУ ва дигар чиз. Or навистаги или имед ду сола work experience, яъни ду сола опыти кори within the past 5 years, яъне ки ду сола стажи кори дар охирон 5 сол, яъне ки ай 12 поён кунӣ 7 меша, 7 сола мудда кор, то есть 12 сола плюс 7 19 меша, 19 минуси 5 меша 14. яъни ай рӯи навистаҷоти қонунии худи green card нами пункти 5, саволи 5 агар русишас качат кунем, явна навистагие ки шумо масалан бояд минимум лицей тамом кардагӣ бошед, ё ин ки охирон 5 сол 2 солша дар стажи корӣ дошта бошед дар ҷоҳое ки амин дар именно дар ҳамун корхонаҳое ки бо законҳои ба қонунҳои кори Америка туғри мебирад. Ба ҳамун Америка ба такор. Яъне ки ин чизе ки по факту худи посольство навистагия мудdat. Агар шахсан юридически нигоҳ кунӣ, мо метонем то 15 сола метавонад ба ҳазур пур кунад, лекин ба шарте ки охирон 5 сол дар ягон корхона кор кардагӣ бошад. Вай корҳода чӣ медуроям? Аш шумо дагум ягон хел лабораторияи биологический, лабораторияи масалан университет, актёро, режиссёро, ҳамин кӯдакое ки бо лаёқатманд, артисто масалан. Ако як бор рафтуз артист нашавед, репер нашавед, ягон университет агар лаборатория бошад, амно кат маслиҳат карда дар ҳамон лаборатория кор кунед. Шарт нест шумо пул гирен аяваё, шахсан
برای کار کردنتون یگان خیلی اکن این چیزی که نویستگیه باز میگم شما دا این چیز در усмотрениyaи ана консул да меғалтад агар сабабе ки хай одамо риск мекунанд пур мекунанд лекин чӣ ба не агар ту кӯдаке ки ҳам англисӣ медонӣ масалан якчанд забон медонӣ дар лаборатория кор мекунӣ ин чизоя масалан дар трудовой книжка консул ки дид ҳатман нигоҳ мекунад мебинад як се саволи биологически мо неки старатса кардистем ки мақсад аз 17 сола поён қабул накунем набошад кому гуфти гапу не хочется дополнительно заработать да мо ҳамин ҳаракат кардем ки мо хай мегем ки бародар мақсад ина метони пур кунӣ яке метони бурӣ не ки агар консулство шуморо гардонд иҷо уже уҳдадори мо нест мо ҳамин чиза бояд обязательно предупреждать кунем шумода абад як чиз гап агар масалан як кӯдак мебиёд пеши ту ягон чӣ намедонад не тоҷикӣ не забони англисӣ ҳамун ҳолат дар вақте ки омад катиш ҳамсӯҳбат кишидӣ диди ки мақсад намегзара на фақат ту дар гуфтисан тамоми ширкатода ҳозир баъда навори мо мумкин масалан кӯдакҳои 15-16 сола ҳозир мераванд пур карданда ҳамин чиза аҳамиятиен агар шумо трудовой книжка ва дар ҳамхел корхонаҳо кор кардаиста бошен пур кунен лекин агар ягон ҷо кор накардагӣ бошен фақат мактаб хондагӣ бошен желательно пур накунен. бале як чиз дигаро таъқиб кунам парвиҷон гап занам масъалаи то што одамое ки майда мебуранд одамое ки дар ширкати мо пур кардан пур мекунанд ҳамин сол ва карда истодан вақте ки буридан ба онҳо 20% тахфиф дода мешавад аз мақсад барои пешниҳод кардани хизматрасонӣ ва одамоне ки дар дигар ширкатҳо пур кардагӣ бошанду ё ки худашон пур кардагӣ бошанд ва дальше намедонанд чӣ кор кардан муроҷиат кунанд ба онҳо 10% тахфиф дода мешавад яъне скидка ҳавои 20% гиранд это уже их дела паго офиси мо кор мекунад мо эълон кардем рӯзи якшанбе рӯзи корӣ аст ҳама точкаҳои мо насиб бошад паго кор даянд марҳамат кунед на офиси главне аз соати 10 то соати 7 ашанам ҳам хел аст ашанам хел барвақттар мерад аз соати 9 то соати қариб 9 бега қабул мекунанд сиёмамол аз соати 10 то соати 9 бега марҳамат муроҷиат кунед да инҷа якчанд савол додагем бародаро ин саволон умуман чида дахл надорад агар парвиз паспорти тоҷикӣ кати регистратсия карданда серия паспорт нависем ё ки не уже наменависам серия тамом дигар серия ягон паспорта наменависем фақат фамилия ном аз рӯи загран ё ки аз рӯи паспорти тоҷикӣ баъд ҳамин чӣ хеле номтон навистагӣ буридагӣ ҳам хел загран мегирем тамом инҷа якта дузана бачак навистааст манда ки акай парвиз ман зани рус дорум чихе кунум дар тоҷикистон зани тоҷик дорум лекин закс зани рус кати зиндагӣ намекунум катиш биё ман тасаввул ҷавоб диём яъне ки зани тоҷикиш кати никоҳия ё россияда зани официалниш руса яъне рус российский ман шумода як гап мегӯм дар ин ҳолат шумо бояд зани асоситона қайд кунем барое ки закс дорем ва ҳаракат кунем ки зантонам расми зани рустонам монем дар ҳолати буридан шумо метонен лекин бевай намешавад барое ки агар муҷаррад нависем метонанд фаҳманд закс кати агар фаҳманд проблема мешавад ана баъд аз буридан метонем зани рустона набарем дар ҳолати баъд аз фаҳмидане ки шумо буриден намедонам чанд қад тест шумо метонем кати зани рустон брактона растор кунед кунену баъд равен зани никоҳитон кати закс кунем ин чиз ба фикрам дар як сол буд намешидагӣ корай дар ин ҳолат яктон да дар ин ҳолат просто баъд аз буридан кати зани урустон ҷудо мешем ё ин ки зани урустона мегӯем ки камакак бите мебарум такатим ҳамун пулое ки вай дар расход кардем меги ман дар вазорат мебарум такатим мебиёем дар америка кати ҳамун зани урустон инҷа ҷудо меше мерен кати зани официални тоҷикитон никоҳитон кати закс мекунину давдав мекунен занитона мебиёрен зани никоҳии тоҷикитона ин ҳамин буд як маслиҳати садфоиза ё ин ки ҷудо мешен ё ин ки зани урустона катитон намебиёрен акр нағзаш биёри ҳаминҷа ҷудо шавӣ ё ин ки ҷудо меши россиядаву баъд бу ҳамин даводав переписка ҳамин чизо чӣ лозим вақт мегирад хеле саволое ки ҳаст ки ин эфирда гап назанем меша ин гап да вообще это уже лично да боз ман бо чӣ савол дорам дар бораи мед то што мераванд медосмотр мегзаранд
ҳозир дар тоҷикистон мегзаранд ҳамхи ҳаст дар тоҷикистон ҳам ҳаст ҳозир дар тоҷикистон мегзаранд ҳаст конечно медасмотрое ки дар қазоқистон ҳам пешниҳод мекунанд дар точкан ҳам пешниҳод мекунанд ки уже маъно надорад унҷа рафтан барои ки 2:15 акси мешавад дар ҳамин тоҷикистон проспект клиникс медасмотра мегзаронад да ана очиратошон чӣ хел аст барои ки порсол даёдум ҳаст қариб 6 моҳу 7 моҳӣ мегирифт очиратошон не ҳозир ягон майда проблема нест порсолам ба фикрам 6 моҳ 7 моҳ очират хеле набуд мо хеле мушкилра мушоҳида накардем будан 50% мақсад муштариёи мо дар ҳамин тоҷикистон гузаштанд медасмотршона в принципе ягон хел очират проблема не но заранее где-то за 1-2 ҳафта пешакӣ бояд мақсад вай кунед муроҷиат кунед ки что мана масалан 1 ноябрда интервю дошта бошед агар шумо аллакай уже то 10 октябр уже бояд консультация первичнитона бояд гирен ай проспект клиникс тамом ягон проблема нест ҳамин 2-3 рӯзда тури мекунам метавонад ягон проблема нест тамом хай озираш да ҳамин саволо додестан як кас нестас оилаи мо аз ноҳияи айнӣ агар биёем мо ба бепул пур кунад биёем то ҳақрӣ накунем майли олим ҳамқа буд ягон ба фикрам гуфти рӯзи якшанбе шумо кор кардистед бале мо главный офис рӯзи якшанбе кор намекард то ин замона ҳозир хай дархост бисёр шуд ки мақсад мо ина гудакону майда мактаб мехонанд рӯзи якшанбе чӣ фикр кунем куҷо бурем мақсад пеш шумо омаданем ман гуфтам марҳамат ина мо аз пагоҳ рӯзи якшанбе аз соати 10 то соати 7 метонем қабул кунем мақсад шуморо бо ҳамин оилавода фарзандотон офиси главный кор мекунад кӯчаи деҳлави 2 рӯпарӯи вавилон т олами китобҳо ҳамин чораҳаи ватан сафоратхонаи туркияу худи ватана чораҳаш бо ҳамин раи зилони мерафтагӣ заки шомансур ориентири офиси мо марҳамат муроҷиат кунем мо қабул мекунем ягон проблема нест гап нест олим барои реклама саломат бошед ман дидестам ки худо дакариси бад маҷбур шуд худо да таво гуфти ки ман даже намеём ша не иҷа душанбе дагӣ меомад проблема нест обод бош як бор дига олим ҳамин буд савол худо ҳамада бурдборӣ ана паго раҳмат намедонам паго ба филм ҳамин соат зур мешам ман як прямой эфир мекунам ба тарзи пур кардани грин карта бе пул нишон метим кунам то ин ки олим да муроҷиат накунед не ягон проблема барои касе метонад да касе метонад пур карда бепул пур кунем бепул касе наметонад уверен нест марҳамат муроҷиат кунед мада муроҷиат мекунед дигар ширкатда муроҷиат мекунед медонистагии одамода муроҷиат мекунед чизе мекунед намекунед самое главное шумо правильно пур кунанд анкетатона анами муҳим аст якум анкета салфеткаи гиру тоза киҷота ови чашм рехт олим майли шӯхӣ ҳама каса обод боше оила ҳаматонда бурдборӣ иншолло ки ҳам 600 кес тамошо кардагӣ ҳаматон мегзарину мебиёнам инҷа ҳар як оилаи омадагӣ боз як бор мегум ҳар як оилаи омадагӣ кам мешавадам ба экономика ва иқтисоди тоҷик камакак кӯмакуш мерасад ҳама каса обод боше як бор дига салом алейкум аз амрико то пага ва алейкум ассалом бай